агар хайре аз дастат ояд, бикун. оре, ба daстони худ бикун ва пас аз ин даҳонатро бипӯш, зеро даҳони кушода хайри пӯшидаро барбод медиҳад. ба зебогият наноз, зеро дар зери пӯстат устухони бенур аст. ва худатро аз касе боло машмор, зеро алафе ки зери по мекунӣ фардо болои қабрат месабзад. ба чашме эҳтимод кун ки ба ҷои сурат ба сирати ту менигарад. ба диле дил биспор ки ҷои холӣ бароят дошта бошад. ва дастеро бипазир ки боз шуданро беҳтар аз муш шудан балад аст. ҳаёт доимо дар як маром нест. баъзан шуморо роҳан мешиканад ва ба сахтиҳо дучор мешавед. ва ин шикастанатон ба охир расидани ҳаётатон нест, балки саршавии ҳаёти нав аст. ҳатто агар дилат ҳам бишканад, саратро боло бигир. қасд нагир, фарёд назан, шармгин набош. дар ёд дошта бош ки дилшикаста ҳам худое дорад. сабти олӣ ва сифати аъло танҳо дар фарзебрек.